дар бораи пешгоҳии нубуввати паямбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар дини зардуштӣ сухан хоҳем кард. Зардушт бунёдгузори дини зардуштӣ буд. Ҳамчунин ин бо номи порсиизм низ ёд мешавад, ки тақрибан 2500 сол қабл дар сарзамини Форс пайдо шудааст. ҳамчунин ба номи дини маҷусӣ ва ё оташпарастӣ низ ёд мешавад. китобҳои муқаддаси зардуштӣ иборат аз дасотир ва авасто мебошанд. авасто ҳамчунин бо номи зан авасто низ ёд мешавад. китоби дасотир ба ду бахш, дасотири хурд ва дасотири калон тақсим шудааст. ҳамчунин авасто ба ду бахш, авастои хурд ва авастои калон тақсим шудааст. ҳамчунин бо номи занду позан низ ёд мешаванд. агар шумо кутуби муқаддаси порсиизмро бихонед, дар бисёре аз қисматҳояш аз нубуввати паямбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам пешгоҳӣ шудааст. дар китоби авасто дар Фарвардин яшт боби 28 мисраи 129 зикр шудааст, ки номи ӯ фатҳу пирӯзӣ хоҳад буд. номи ӯ аствит аретто хоҳад буд. мардумеро соишиён садо хоҳанд зад, яъне ӯро ҳамчун фотеҳ мехонданд, ҳамчун соишиёнд. номи ӯ аствит аретто хоҳад буд. мо медонем, ки паямбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар замони фатҳи Макка бо номи фотеҳ ёд мешуданд ва калимаи соишиёнд назар ба фармодаи донишномаи Ҳостинг, соишиёнд ба маънои касе ки судуда шуда, яъне фарди қобили ситоиш омадааст, ки маънои арабии он Муҳаммад аст. бинобар ин номи паямбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар кутуби муқаддаси зардуштиён зикр шудааст. ҳамчунон гуфта мешавад, ки ӯ яъне паямбар аствит аретто хоҳад буд. ин ба маънои касе ки тамҷидшудаву ситоишшуда бошад, ки тарҷумаи арабии он номи дуввуми паямбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам яъне Аҳмад аст, яъне ба маънои шахси ситоишшуда. биноан ин пешгоҳиҳое буд, ки дар авасто омада аст. дар китоби Зомодяшт дар боби 16 мисраи 95 зикр шудааст ва дӯстони ӯ зуҳур хоҳанд кард, яъне дӯстони аствит аретто, ки бар зидди шайтон мубориза мебаранд. онон некандеш, хушзабон ва пайрави дини некӯ ҳастанд ва забонашон ҳаргиз сухани дурӯғ нахоҳад гуфт. ин пешгоҳӣ дар бораи саҳобаҳои киром баён мекунад ва номи аствит аретто ба маънои Аҳмад мебошад, ки номи дуввуми паямбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст. ва дар бораи саҳобагони киром, яъне ҳамроҳони паямбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам сухан меравад, ки онон некӯандеш, некӯсухан ва некӯкор буданд ва забони онҳо ҳаргиз ба сухани дурӯғ боз нахоҳад шуд, яъне онон ҳеҷ дурӯғе нахоҳанд гуфт. ва мо аз таърих медонем, ки тамоми асҳоби киром машааллоҳ ҳамаашон ростгӯён буданд. паямбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳамчунон дар китоби дасотир, ки яке аз кутуби муқаддаси дигари зардуштӣ мебошад, низ пешгоҳӣ шудааст. дасотир аз калимаи дас ва тир гирифта шуда ба маънои китобе ҳаст, ки дорои 10 қисмат мебошад. ҳамчунон дасотир ҷамъи дастур мебошад, ки иборат аз қавонини динӣ аст. бинобар ин дасотир китоби қоидаҳои динӣ аст, ки дар баргирандаи 10 бахш мебошад. дар китоби дасотир зикр шудааст: ҳангоме ки зардуштиён аз таълимоти паёмбарашон дурӣ ҷустанд ва канорагирӣ карданд, аз ҳам мутафарриқ, яъне парешон хоҳанд шуд. он гоҳ шахсе ҳамроҳи асҳоби худ зуҳур хоҳад кард ва сарзамини Форсро тобеи худ хоҳад намуд ва ӯ ғурури Форсро хоҳад шикаст ва онҳо нисбати мардум меҳрубон хоҳанд буд ва пайравони ӯ оташпараст нахоҳанд буд, вале рӯяшонро ба тарафи қибла, яъне Каъба, хонаи худои Иброҳим хоҳанд намуд, ки холӣ аз ҳар бадиву нопокӣ хоҳад буд. ва онҳо дар ин сарзамин ҳукмронӣ хоҳанд кард, ки он иборат аз форсиён мебошад. ва он шахс суханвари шево, яъне фасеҳу ширин хоҳад буд. пас ин пешгоҳӣ ба ҳеҷ касе мутобиқат намекунад ҷуз аз паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. ҳамчунон дар китоби Бундаҳиш дар боби 30 мисраҳои аз 6 то 27 зикр шудааст, ки соишиёнд охирин паёмбар хоҳад буд. соишиёнд, чуноне ки қаблан ишора кардам, назар ба навиштаи донишномаи Ҳостинг ба маънои касе ки судуда шуда, яъне фарди қобили ситоиш омадааст, ки сифати паямбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст. аз ин рӯ ин пешгоҳӣ баён мекунад, ки паямбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам охирин паёмбари фиристодашудаи худо хоҳад буд. инҳо муаррифии мухтасаре аз паямбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар китоби муқаддаси зардуштиён мебошад.